ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз ҳам дар бозори Корвонем барои шумо папелинои виши сорт якам сорта бо як сорта биланд виши сорта нишон метем. Ё нархшон 300 сомон ай. 300 сомон либосаш сангош ҳам аҷоибота. дукон хушам дукони бақват ай. ҳама чизора дора барои ҳама шумо хушрӯ тамошо кунед. Яки саросима нашин бо 150 сомонашам ҳами дуконда ҳастай. ҳозираша ҳама шумо барои шумо фақат 300 сомонаша нишон метем. ин марҳамат бинен. ё качествашон висши сорт будааст. баъд айсоби сангша бисёр задаги ай. нигар кунед то поёна серсанг ай. бисёр санга жилет кадаги нест. баъд гулое ки дар бозор камтаран барои ҳамон ижада ҳамон нарха 300 сомон кадаги ай. ина касида мисол жила нишастай. марҳамат занг бизанед, ина скриншот кунем партоен, мо шумода доставка мекунем. ҳам якта ма шуморо нишон метам. ё нархшон 300 сомон. Гарантия қати 300 сомон либосаш. марҳамат кадаме ки мисол состоятельни одамо метавонем ки занг бизанед, чизотона заказ кунем. Гарантияш 100%, айсоби сангшам, айсоби сифатшам гарантия мета. соҳиби дукон марҳамат бибинед шумо маъқултона фақат скриншот мекунед мепартоед. гулои ҳастанд ки ҳар ҷодаи гуло нестанд. ина ниябиш ина нигоҳ кунед, тигроишам ҳастай аҷоибот. бо ин ҷода сар мешава ай маркош. ина гулои ҳастанд ки вообще фарқиятшон аз замин то осмон ай. нестай ҳама чизе ки дар бозор набошад. баъд айсоби качестваш буландай, баъд айсоби сангаш чанд қавгин ҳамқа санг зиёд задагиай. ина марҳамат то поёнша сангай. ин ҳами сангша зиёд мезадай мазеб мешава. баъд агар бо бисёртар бияк културна бия мисол то поёна боша вообще материал дига мешава. агар намира мисол бесанг бинед кин чхелай. я мегӯи ки ака дубайский материал ай да хел ё чун аму дубайский бо папелинои дубайский висши сорти олиш. марҳамат бинед. ин саросима нашин ҳоз бо ма шуморо 150 сомонашам нишон метавам. не чизое ки моделое ки нав гулои нав. марҳамат бинед. ин нархаш 300 сомон. чиқаи қитон дидестен фарқиятш аз замин то осмон ай. ина то поёнша бо меёрем. сангша нигоҳ кунед. санг вообще жилет кадаги нестед. полни санга бигем мешава. марҳамат бо ман мисол аз дуртар мегирам. шумо чизи маъқултона вибр карда метавонед. тамоман фарқиятш ҳастай. тамоман вообще фарқ мекунад. барои ҳам метавонед ки шумо ин ҳами чизои маъқултона заказ кунед. мо доставка дорем. ана ҳоз шумо ки ҷадиден ҳами тараф полни 300 сомон. анаҷа сар мешава ё 150 сомон. ина гулора бибинед. ин гулое ки дар бозорам ҳастанд. ина марҳамат 150 сомон. ин гулое ки дар бозор ҳастанд. ё 150 сомонӣ. ина марҳамат кадомида дар кора метавона ки занг бизана. мо доставка дорем тамоми шаҳрҳои тоҷикистон ва россия. фарқията дидена чӣ хеле фарқият 100% фарқ мекунад. ҳам айсоби гулш фарқ мекунад, ҳам айсоби базебиш, ҳам айсоби сангаш. боқи сарбаланда обод бошен. касе ки дар канали мо подписатсия кардаги нест марҳамат подписатсия кунад. касе ки подписатсия кардаги ай ҳамида бутунед агар ба ёру дӯстотон шиносотон тақсим кунед ки ҳам хеле чизои зуре ки бозорда ҳами расветкон ҳестанд харидорӣ кунад. баҳорда бупӯшад дағдаға кунад. боқи сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.